дуруд бинандаи азиз, шуморо ба тамошои нашри навбатии интеллект шоу даъват мекунем. имрӯз дар меҳмони мо тими пешсаф қарор доранд ва баъди 45 дақиқа шумо хоҳед фаҳмид ки вохеан дар кадом сатҳ қарор доранд дониши бачаҳо ва ба чанд саволи мо ҷавоб гуфта метавонанд. саволҳо аз ҳар боб аст ва ман саймона изҳори сипос мекунам ба муаллифони саволҳо, ба бинандаҳомон ва ёдрас мешавам ки як қисми саволҳо аз ҷониби ҳайати эҷодии ин барнома таҳия мешавад. хуб ва шумо дар экранҳои худ почтаи моро мебинед ва агар саволҳои ҷолиб доред, саволҳои шавқовар ҳастанд бо навиштани манбаъ ва камакак маълумоти иловагии дигар, онро метавонед ки ба унвони мо бифиристед. мо баъди санҷиш албатта мавриди истифода қарор медиҳем. хуб дар ҳайати тими пешсаф имрӯз иштирок доранд Асадулло Раҳимзода, Шодибой Раҳимӣ, Бахтиёри Амиралӣ, Муҳаммадидрис Мирзобекзода, Лайло Ғуломзода ва капитани команда сардори даста Умедҷон Амонӣ. барои шумо муваффақият орзу мекунам бачаҳо. умедворам ки қоидаҳои бозиро ёд доред ва қоидаи аз ҳама асосии бози ҳамин аст ки ҷавобҳои қисман дуруст ҳамчун ҷавоби нодуруст қабул мешаванд. барои ҳамин кӯшиш кунед ки ҷавобҳо пурра дуруст бошад. мо шурӯъ мекунем. марамат рақами саволи аввалро муайян кунед. саволи рақами 3. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. кӯчаҳои шаҳри Йоханнесбург имрӯз ҳам камбар ҳастанд. маҳаллаҳо калон нестанд. онҳо чоркунҷаанд, андозаи 50 ба 50. тавре ки як вақт маҷаллаи Вокруг света навишта буд, сабаби асосии ин гуна шаклгирии кӯча ва маҳаллаҳо як чизе аст ки як замон дар африқои ҷанубӣ паҳн шуда буд. шумо гӯед ки чоркунҷа будани маҳаллаҳоро сабаб чӣ будааст? умедворам ки саволро навиштед. ҳатман бояд саволҳоро бинависед то ёфтани ҷавоб осон шавад. марамат 1 дақиқа вақт фикр кунед. савола фаҳмидем? аз кадом африқо ҳам ҳамин чӣ ба назар гирифта қитъаи африқо асосан манбаъи бисёри бемориҳо дар қитъаи африқо мешавад. шояд вобаста ба ҳамон танг будани кӯчаҳо миқдори аҳолӣ. чаба чоркунҷа гуфта дар африқо чизе ҷорӣ шудааст ки сабаби аслан чоркунҷа будани кӯчаҳо аз чӣ сабаб бошад ки дар африқо ҳам ин як чӣ муд шуда буд? аз ҳамин сабаб чоркунҷа сохтан. бале зур фикри бидеги асос ба фикрам вобаста ба ҳамон манбаи беморӣ ба ҳисоб меравад ки чизе ки масофаи иҷтимоӣ меган шояд вобаста ба ҳамон ягон ҳодисаҳои табиӣ ягон аз фикри ман аз сабабе ки аҳолӣ дар африқо зиёд аст, аз сабаби ҳамин барои кам кардани ба ҳама сарфакорона истифода бурдани метри мураббаи дар африқо аҳолӣ хонзиёд ҳонестанд. масалан хомалӣ гушнагӣ ташнагӣ камбар танг ҳар шаҳри. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марамат сардори даста кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? муҳтарам ровӣ аъзои даста Асадулло ба саволи мазкур посух медиҳам. ба фикри ман ба савол яъне чунин ҷавоб аст ки аз сабаби ки дар қитъаи африқо асосан ба мисли пирамидаҳо умуман мӯъҷизаҳое ки дар он ҷо нуфтаанд, аз ҳамин сабаб ки бисёр ҳамун пирамидаҳо яъне шакли чоркунҷа мебошанд, аз ҳамин сабаб дар тарафи яъне қитъаи аврупо дар ҳамон кӯчаҳое ки шумо номбар кардед, аз ҳамин сабаб кӯчаҳоро бисёр ҷош чоркунҷа буданд. яъне эҳромҳо пирамидаҳо ба назари шумо чоркунҷа ҳастанд? ҳамон қисмати поёнаи он фигураҳои геометрӣ ба монанд на секунҷа. фаҳмом. хуб қабул аст ҷавоб. агар аз ин беҳтар ҷавобе пайдо накардед ва ҳамин ҷавоба пешниҳод кардед, қабул аст ва нодуруст аст. медонед як вақт онҷо қитъаҳои тиллокобон буд ё ба ислои русия ҳамон золотая лихорадка, як мавсиме ки мардум хеле зиёд тилло мекофтанд ва ҳар кас ҳамон қитъаи алоҳидаро барояш медоданд. мисли он ки ҳоле ҳам тиллокобҳо аз рӯи
иҷозатномаи вазорати молияи нави дар кишвари моғолиям амал мекунанд ва онҳо қитъаҳои муайян доранд, ҳамн ҷойи муайяна мекобанд, яъне ҳар куҷоро наметавонанд ки кобанд ва барои ҳамин ҳамон андозаи ҳамон маҳаллаҳо 50 ба 50 буданд. айнан ҳамон ҷое ки як вақт мавриди кофтукоб барои тилло қарор гирифта буд. саволи рақами 1. ёдрас мешавем ки ин савола мо такроран дар ҳамин барнома пахш мекунем ва умедворам ки ҷавоб дода метавонед. дар як раҳнамои сайёҳии оғози асри 20 ҷое ки харитаи меҳмонхонаҳо буд, баъзан сурати ромб буд дар ҳамон харита ки ранги сиёҳ дошт. ин аз будани як намуди ҳуҷраҳо дар он меҳмонхона дарак медод. гап сар ин аст ки дар нахустин раҳнамоҳо ишора ба ҳамин гуна хонаҳо дар меҳмонхона барои як гурӯҳи сайёҳон хеле муҳим буд. шумо гӯед ки дар он раҳнамо ромби сиёҳ дар рӯи меҳмонхонаҳо будани чиро ифода мекард? як дақиқа вақт марамат фикр кунед. ҳамун соат ҳастас ба ҳамун соатҳо дар восита мисол шаҳрҳо мисол франсия германия дигар ҷо вобаста ҳамун самтҳо ҳастанд. аз ром амин сабабе ки мисол харита гуфтаску харита мисол ром бовард аз сабабе ки мисол ҳама ҳамун сайёҳо мисол донанд ки мисол дар куҷо қарор доранд рафтанашона боид донанд ки роҳи хушон бидонанд ки масалан рақум назаданд дар онҷа ром гузошта шуда. дар харита ромчаҳои сиёҳ мондааст. ҳамон ром чиро маъно метавонад? масалан инҷо мисол дар каҷон ҷо аст мисол ҷо утоқи истироҳат аст ё толори варзишаш кадом не дуруст ҳамин ромча чиро маъно метавонад? ҷои сиёҳ ҷое ки ҳамун сайёҳо агар тавобат карди меҳмонхона бошад сиёҳ уфтаги худи мафҳум ром чи боз чӣ фикр доред? боз чӣ лайло? ба монанди секунҷа монанда яъне ба куҷо рафтан онҳо нишон медоданд роҳро як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. маромад сардори даста кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? тарсӯзӣ ба амал меояд дигар родиса ба амал меояд. муҳтарам ровӣ, ябор мехостем савола такрор кунем. хуб, дар харитае ки меҳмонхонаҳоро нишон медод барои сайёҳон, дар баъзе харитаҳо сурати ромб тасвир шуда буд, ранги сиёҳ дошт ва ин аз будани як намуди ҳуҷраҳо дар ҳамон меҳмонхона дарак медод. гап сар ин меравад ки дар ин раҳнамоҳо ҳамин ишора барои сайёҳон хеле муҳим буд. шумо гӯед ки ҳамон ромби сиёҳ дар харитаи меҳмонхона чиро ифода мекард? хуб, муҳтарам ровӣ, аъзои даста шодибой ба саволи мазкур. маромад. муҳтарам ровӣ, ва вобаста ба саволи пешниҳодшуда мо аъзои даста ба хулоса омадем ки вобаста ба ҳамон тасвири ромбе ки дар харита оид ба сайёҳон нишон дода шуда буд, шояд он нуқта ё ки маҳаллеро муайян намояд ки барои сайёҳон хеле лозим буд. масалан ба монанди дидани ҳамун ҷойҳои таърихӣ, ба монанди ҷойҳои таърихӣ ки чаро ромб, чаро сиёҳ? мумкин ба он конҳои фоиданок бошад. чӣ тавре ки мо бинем вақте ки ҳамон харитаро мебинем бисёре аз маъданҳои яъне барои сайёҳ дидани конҳои ангиш бисёр муҳим аст, не? бениҳоят муҳим аст. ё ки вобаста ба агар ба ранги сиёҳ гирем мумкин ягон хатаре дар он ҷо бошад, хатари вобаста ба хатар буданаш. ин аллакай варианти дуюм мешавад. варианти мо варианти хатар доштани ҳамон минтақаи хатарнок барои сайёҳ ба қабул аст ин вариант ва нодуруст аст. ҳар ду вариант умуман нодуруст буд. ба хотире ки тахмин мекунам ки шумо савола умуман нафаҳмидед. хуб, масалан ҳамон чизоли дига зарурат надорад дар харитаҳо тасвири ҳамон хоначаи сиёҳ ва будани ҳамон хонаам дар меҳмонхона тамоман шарт нест. барои ин ки мо чӣ дорем дигар? суратгиракҳои рақамӣ дорем. ин барои суратгирҳое буд ки бо плёнка кор мекарданд ва дар он хона сурата рӯшан мекарданд ё проявка мекарданд. ва будани ҳамин гуна хона дар меҳмонхона барои сайёҳон бисёр муҳим буд ки суратҳои гирифтаашона он ҷо чӣ кор кунанд? рӯшан кунанд, проявка кунанд.
саволи рақами 12 таваҷҷӯҳ кунед. кормандони сирк ҳамин гуна шӯхӣ мекунанд ки барои машқ додан ё машқ кардан бо сагу хирсу шеру паланг фақат як кас кофӣ аст. аммо барои машқ додани он чиз як авлоди дрессировщикҳо ё тамрингарони ҳайвонот зарур мешавад. барои машқ додани чӣ? марҳамат, 1 дақиқа вақт. саволи шумо мегум кормандони сирк умуман ҳазм мекардан мисол барои ягон сар ҳайвон мисол вақти кам науда мақсад наёд мебуд, аммо барои чӣ ҳам тамоми ҳамон авлоди мисол касе ки кор мекард дар ҳамон сирк барои ҳамна ёд додан мақсад чие ки мақсад ҳамаи ҳамон одамо ҳам чиза ёд медонанд. гап дар бораи чӣ меравад? ҳама одамо ҳам чиза ёд мегирифтанд аба? Не, ёд медонанд. як авлод мекард акро бар ёд тамоми ҳамон кормандони сирк барои омӯзондани ҳамон чӣ ҳамаш кор мекарданд. омӯзондани худи ҳамон ром кардани он чӣ гуфтасидан беҷон чӣ аст муҳаммадҷон? сохтани ҳамон вай бошад, худи ҳамон сирк мисол ҷое ки ҳамонҷо сирк баргузор мешавад. чизои вай месозанам чия дар назар мақсад ки ҳамон худи ҳамон сирк толори ҳамон чия мисол тамоми ҳамон вай таҷҳизотое ки барои сиркбозӣ лозим аст оилавӣ месозан. лекин чӣ гуфта ва ё сагу гурбаам хеле чиз дар назар биред? не чия мисол ягон ашуро дар назар мисол ягон барои як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат, сардори даста кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? ба саволи мазкур Лайло андешаҳои баён мекунад. марҳамат. ба фикри мо ин авлоди дрессировщикҳо мебошад ва онҳо барои ром кардани ҳамин ҳайвоноти ваҳшӣ барои иҷро кардани якчанд намоишҳо мебошад. ҳамчунин боз як варианти дигаре ҳаст ки барои мисол ҳамон толоре ки дар ҳамонҷо сирк ё ки ҳамон барномаи ҳаҷвӣ гузаронида мешуд барои таъмир кардан умуман ё ки сохтани ҳамон макон тамоми ҳамон кормандон кор мекарданд. хуб, ду ҷавобе ки шумо пешниҳод карден комилан барои ман нофаҳмо буд. ба ҳар сурат қабул аст ва нодуруст аст. саволи хел буд ки ҳамин кормандони сирк шӯхиомез мегӯянд ки масалан барои машқ додани сагу хирсу шеру паланг як кас кофӣ аст, лекин барои машқ додани ана ҳамон ҷонварон я авлоди дрессировщикҳо ё тамрингарони ҳайвонот дар кор ҳастанд. барои чӣ? инҷо гап дар бораи машқ додани сангпушт меравад. фаҳмидем барои чӣ як авлоди тамрингарон дар кор аст? фаҳмидем? нафаҳмидем. барои он ки сангпуштҳо 300 сол ва аз ин зиёдтар умр мебинанд, хеле дароз умр ҳастанд. ба ҳисоби миёна як шахс метавонад 60-65 сол умр бибинад. барои ҳамин мегӯянд ки як авлоди шӯхиомез мегӯянд ки як авлоди тамрингарони ҳайвонот дар кор ҳастанд. саволи рақами 6 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. олимпиадаи тобистонае ки дар ҳиндустон гузашта буд як ҷиҳати тамоман ғайриоддӣ ва фарқкунанда дошт. чӣ ҷиҳат буд он? ин ҳамин ду ҷумлаи кӯтоҳ аст. умедворам ки навиштен ва баъди 1 дақиқа ҷавоби дурустро пешниҳод мекунед. марҳамат. ҳиндустон ҳавояш гарм аст. чӣ ёбиёд доштам ки олимпиадаи тобистонам намудҳои масал ку олимпиадае ки дар чақоп фикр газонем вақти ҳиндустон замончо мисол минтақаи гарм аст таваҷҷӯҳ барф намеёд ку масал ҳам зимни период дора ҳам летни период дора ана баъд мақсад зимни периодш мақсад боз чӣ ин як вариант чӣ шояд олимпиада асосан танҳо фақат дар соҳаи мақсад мемо худи минтақаи дар назар дорад охир санҷиш ягон донишгоҳ ки вобаста ба варзиш гузаштагӣ бошад. варзиш аст охир олимпиадаи
چیز فرق نداشت اما نقطه خیلی عالی و فرق کنه. ممکن در رفت المپیاد آنها بسیار بازی میکردن ممکن همون المپیادی هست که در دیگر دولت‌ها نباشد هم در هندوستان باشد المپیاد زمستانش که مثلا چطور المپیاد زمستانش بازی‌هایی که راجع به همون فصل سرما هستن اونها نمی‌شد گذرانده نشده بودن در کوه مثل جهانی دیگر як даха вақти шумо сипарӣ шуд маромад сардори даста кӣ ба савол ҷавоб медиҳад бахтиёр ба саволи мазкур маромад бахтиёр در اونجا مقصد هم زمستانه داره هم تابستانه مقصد المپیاد تابستانش بنا بر سبب منطقه هوا گرم بودنش گذرانده نشده بود баргузор нашуд بله барое ки гарм буд онҷоҳо ба мешавад ин хел баъд ин 4-5 сол пеш маълум мекунанд ки дар куҷо мегузаранд برای گذرانده شدم 4-5 сол مقصد тайёрӣ мебинам баъд чӣ хел мешавад ин این خیلی گفتنی است که اعضای دسته مقصد المپیاد تابستان در هندوستان گذشت نشد خطا کن در فهمید لیکن جهتی جولی بره جهتی یک فرق کننده همین که یک چند نمود مثلا یک نمود یا چند نمودی که ورزشی همون المپیاد که باید در هندوستان میشد برای نقطه های این چیزای تابستان هوای خنک شاید بفکرم لازم باشد که تابستان هوای هندوستان در همون گرم است شرایط نداشتن چیز جولی فرق шумо کننده медонед бисёр аҷоиб суҳбат кардем ами 1 дақиқа суҳбат кардем аслан ман нафаҳмидам чӣ гуфтен ба хотире ки худатонам ба ҷавоб омода набуден ва ҷавоби ҳар дутонам ҷавоби дуруст набуд медонед ҷавоби дуруст чӣ аст олимпиадаи тобистона ягон вақт дар ҳиндустон баргузор нашуда буд ҳеҷ вақт ҳиндустон олимпиада қабул накардааст ҷавобан ҳамин буд саволи рақами 4 таваҷҷӯҳ кунед ба савол шумо дар бораи қаҳрамони тоҷикистон мирзо турсунзода маълумот доред ва дар мавриди нақшу саҳми ин шахсият фикр мекунам ки медонед ӯ дар баробари қаҳрамони тоҷикистон будан ӯ бисёр ҷоизаву мукофотҳои байналмилалиро ҳам сазовор шудааст барои мисол мукофоти байналмилалӣ ба номи ҷавоҳирлол нерӯ медали ҷамол абуносир аз мисри араб мукофоти ифтихории симбо ва ғайра устод турсунзода инчунин бо як ордени бонуфузи давлати булғория ҳам сарфароз шуда буд шумо гӯед ки он чӣ гуна орден буд ва онҷо ва дар ин орден якбора ду ном истифода мешавад ва умедворам ки баъди 1 дақиқа шумо метавонед номи ин орденро ба забон бигиред маромад 1 дақиқа вақт фикр кунед جایزه بلغاریا اردنی که به ترسونزاده داد کدام اردن است نامش از دو کلمه عبارت صلح برای کم شد قاطع صلح در بین درست نامی وای چی گفت نامی اردن گفت همچنین میرزا ترسونزاده شخص‌شناس بود از طریقی که در مثال در برنامه فرهنگی صلح و دوستی حیاتی تحلیل نکنیم ما میدونیم نامی اردن گفتن که بلغاریا داد نامی اردن چی است ممکن خودی میرزا ترسونزاده باشه خودی نامش رو میشه کسی گفت نکنه آزادی و صلح این کلمه تاجیکی کو هم بلغاری کرد بلغار کدام زبان خیلی صحبت میکنن باید این را ما درک کنیم یا دانیم بعد با همون حالا چی پاسخ دارید شدی با صلح و دوستی 1 дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд маромад сардори даста кӣ ба савол ҷавоб медиҳад اعضای دسته اسدالله پاسخ میدن маромад سببی که یعنی میرزا ترسونزاده در برنامه‌های فرهنگی بین‌المللی بسیارتر یعنی شرکت می‌ورزید و در سمت‌های آزادی، صلح، دوستی خلق‌ها بسیارتر فعال بود و همینجا برای او از طرف یعنی دولت بلغارستان اوردری آزادی و صلح داده شده است. озодӣ ва сулҳ ама яъне гуфтам ки ду ном аст ин озодӣ ва сулҳ ин номҳои одамо ҳастанд хуб ҳамин хел نامهای آدمان است номҳои одамо ҳастанд озодӣ ва сулҳ نام مدال саломат бошед ҷавоб дуруст нест вақте гуфтам ки номи ду одам аст
ду ном. Одам нагуфтем. дар савол одам Номи ду одам нагуфтед чӣ? гуфтам ки ду ном аст онҷо, гуфтам ду ном. Ва шумо озодӣ ва сулҳ фикр карде, не? Ман пурсидам ки ино номои одам аст, шумо хомӯш истодед. не нест мо Нест. унвоно ки медалро дар назар доштем ки кадом медал доштед инҷо гап дар бораи орден меравад. Орден аз медал камакак фарқ дорад. Ин ордени Кирилл ва Мефодий аст. ин номора шунида будем ягон бор? аз интернет меёбед ба фикрам ва умедворам ки дар мавриди алифбо ҳам маълумот мегиред, баъд бо ин номо ҳам аз наздик шинос мешавед. он ба чеҳраҳои маъруфи олами адаб ва санъат тақдим мешуд ва ордени Кирилл ва Мефодий ном дорад. саволи рақами 2 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. шиносномаи русӣ аз асри 18 бо фармони Пётри I бо мақсади назорати ҳаракати аҳолӣ дар ҳудуди Русия ва назорати андозсупорӣ дода мешуд. баъди соли 1917 барои ба уездҳои дигар рафтан шиноснома намепурсиданд. як аҷобат дар гирифтани шиноснома барои як гурӯҳи мардум мавҷуд буд. шумо гӯед ки чӣ чизи аҷоиб ва ғайриоддӣ буд ки ҳоло нест ҳамон чиз? дар пешниҳоди шиноснома ба як гурӯҳи алоҳидаи мардум як тартиби ғайриоддӣ ва аҷоиб мавҷуд буд ки ҳоло ҳамон тартиб нест. хушбахтона чӣ ҳолат ё тартиби аҷоиб вуҷуд дошт дар пешниҳоди шиноснома ба баъзе гурӯҳҳои мардум? марҳамат, фикр кунед. соли 1925 октябр соли 1917 инқилоби октябр ба амал омада дар Русия ку ана нами инқилоби октябр мега ки баъд намуҷа бошад баъзан низомҳо баъзан меъёрҳо аввалка иваз шуда дар давлат дар сохтори давлат ҳаракати назорати андоз андошу баъд мақсад ба сар қадар шӯравӣ мақсад социалистӣ ва савол чӣ мехоҳанд шиноснoma намепурсиданд мегӯяд савол чи аст? чӣ мехоҳанд? ҷавоби савол чи? барои супоридани андоз инҳо шиноснoma доштанд пеш аз дар асри 18, аммо соли 1917 ҳалки ҳамин чиз дида нашуд. як чизи ҷолибият буд ки айни ҳол ҳамон чи нест. мақсад дар табақаи бонуфуз не ки мисол дар табақаи боло ба фикри ман шахсоне ки сарватманд буданд мансабдор буданд табақаи сарватмандон ва фаҳмиси гап намефаҳмӣ ҷамъ кунӣ баъд бугӯ хато як даха вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат, сардори даста ки ба савол ҷавоб медиҳад? муҳтарам ровӣ Муҳаммад Идрис аъзои даста посух медиҳад. марҳамат. муҳтарам ровӣ, мо инҷо ба хулосае омадем ки яъне ки низоми ҷолибияте ки дар соли 1917 яъне ки ба вуқӯъ пайваст, ин ба худи ҳамон кормандои андоз, яъне ки худи кормандои андоз метавонистанд ба дигар уездҳо яъне ки сафар кунанд, ё ки шиноснома намепурсиданд барои сафар кардани онҳо. ва хушбахтона ин чиз аллакай аз байн бардошта шуд ва ҳоло ҳамагон метавонанд бо шиноснома яъне ки ба якчанд дилхоҳ ҷо яъне ки сафар кунанд. муҳтарам ровӣ, баъд инҷо як нуқтаи дигар аст ки як варианти нав ба сарамон омад ва инҷо нуқтаи ҷолибе ки гуфтам дар ҳамон соли 1917 ба дигар уезд вақти сафар мекунанд. шумо саволо такрор накунед. шумо ҷавобо пеш ҷавоб чунин аст ки нуқтаи ҷолиб яъне аз он табақа, аз он гурӯҳи одамҳои шиноснома пурсида намешуд ки онҳо шиносномашонро шояд гум кардану эълонашро дар газета дода бошанд. шумо ҳатто саволам нафаҳмидем. мо нагуфтем ки аз кадом гурӯҳи одамҳо шиноснома пурсида намешуд. ин чиз набуд дар савол. хуб, ҳама ҷавобҳои шумо нодуруст аст. ҳама ҷавобҳо. чизи аҷоибиш ҳамин буд ки як вақт шиносномаро ба занҳои оиладор буданд фақат бо иҷозатномаи ё бо иҷозати шавҳарашон медоданд. ана ин чиз аҷоиб аст. хуб, ин гурӯҳ ном дошт пешсаф, вале дар ин бозӣ бинандаҳои мо пешсаф буданд, ҳеҷ гап нест ва бозиҳои дигар дар пеш ҳастанд. барои шумо сипос мегӯем, барои бинандаҳо низ, барои муаллифони саволҳо низ ҳамчунин. Субҳон Ҷалилов будам. То барномаи дигар комёбу муваффақ бошед.